Салом алайкум бародаро. Омадем сари вагон бардро. Аз нархунои мошинаи сари вагони чуқоро бо хабар гашидем. Ба канал обуна шавед ва лайк монамро фаромӯш накунед бардро. Яктаи лайкотон мезанед, видео падилиса мекунед, чӣ мошина дар мошинага дар комментар нависед, мо ҳатман омада барои шумо сиём карда мекунем. Рафтем бардро. Салому алейкум ҳамдиёрони азиз. Мана мо бо тавсияи фирмаи Тавҳид автокорея Кореява ҳозир шудем. Бо назар дошти ин фирма мо мошинҳоро аз назар гузаронда барои мизоҷони муҳтарами худомо, мошинҳое ки барои худошон интихоб мекунанд, мошинҳои аз назар гузаронда дида тавсия дода гуҷош зада аст ва гуҷош нозада аст, пешниҳод карда гусолини роҳӣ карда метавонем. Бинобар ҳамин ин мошинҳое ки инҳо интихоб мекунанд, шахсан омада тафтиш када бо сканер диагностика када ҳама ҷоша дида гавза метавонем ки штом мошин ҳолаташ чӣ хел аст ва чӣ хел нест, гуҷош ранг кардагӣ аст ва гуҷош ранг кардагӣ нест, ҳамашро тавсия дода метавонем. мақсад фирмаи мо муроҷиат кунанд. фирмаи мо қариб 6 моҳ изофа ба кор фаъолият дорад. нотарсида муроҷиат кардан гиранд. Мана мо метавонем тамоми намудҳои мошине ки дар ҳамин Корея ҳаст омада дида фирсонда дода метавонем. марҳамат, муроҷиат кунтон. ягон шаку шубҳаш нест фирмава. ва аз он ҷумла бо таҷрибаҳои чандин солини худ мо мошинҳоя то ҳадди имкон то тонистанамои мардумро ҳаракатга хизмат карда фисонда дода метавонем. ин Kia Carnival будааст. Мошин солаи 2015 мотор 2.2 будааст. Мошина аз мекунем бардро хушро нигоҳ кунед, яктаи лайка бизанед. Рафтем. Партроникаи пеш ҳаст бардро, ҳолати балонош. Нав салонаш ина бардро кожини салон, коробкаш автомат, обогрев охлаждение дора бардро, мультирул, старт стоп, монитор. Ҳолати қафош. Партрони қафо ҳаст бардро. ин дарош бо ин фек шуда мешудааст. бародаро, нарху навоша бо маълумоти пуроша аз соҳибаш пурса мегиред. номераша мебинед, занг мошина савдокра бигиред. 92 640 30 91 140 30 будааст. Херидоро марҳамат. успех кунед бародаро. Бародаро, ин авантича мебинед, авантича тоза як будааст мошинча. солаи 2014 мотор 1.6 меша бародаро. мошинча тоза як будааст. кожини салон, мультирул, коробкаш автомат, монитораш ҳам будааст бародаро. ина бинем бародаро, мошинча тоза як будааст. патроники қафош ҳаст бародаро. ҳолати мошин кузафно ягон кор надорад бародаро. мошин тоза. херидор бо шумо марҳамат. номере мебинем, зангзда нарху навоша бо маълумоти пуроша аз соҳибаш мегиред. 92 891 07 77. марҳамат бародаро. Kia K5 будааст. K5 солаи 2015. мотораи 2 меша бародаро. коричневый салон, коробкаш автомат, обогрев охлаждение дора бародаро, мультирул, старт-стоп, монитор. шторки қафош ҳам даст бо. партрони қафо ҳаст. ина бародаро, номере мебинем, маълумоти пуроша бо аз соҳибаш бисфурӯшои досуб аз соҳибаш пурсида нарху навоша ҳамаша савдока мегиред. 92 870 77 херидоро марҳамат бародаро, успех кунед. ина бародаро, ина бинед, хушро нигоҳ кунед. мошини дӯст доштаи мисол мухлисои Mercedes CLS банан. ина мошинча бинед бародаро. мошинчаи хушро нигоҳ кунед бародаро. аз якти дига сиёшам шуд муҷоя бародаро. мешам нишон медем. партроник қафо бародаро. мотораш чӣ хел шад? 4 ме.
чухор будааст. Ина полный салон, полный фул бордро. Мошинча тоза, монитор, старт-стоп, соатчош менен бордро. Мошин тоза бордро. Ин номерош ҳастми? Номерош чиқем? Хай бародаро, шумо лайк задан бигиред. Агар херидор бошед, агар дар комментарий навистон бордро. Ин мошин дар кор гуфта, бо фурбиши ёфта. Номерош гром, нархош ҳамаша, маълумотош пура гром. Пешкаш шумо мегардонем, аз шумо дастгирӣ ҳамон лайкотона мезане, видеои падивиса мекуне. Банан харода бордро. Ин инҷа якта дига F будааст. F агар номерош бошад, агар хай мемонем, агар номерош набошад, агар хай. Ина номерош будааст бордро. 11 221 1997 будааст. Хердоро марҳамат. 4 та дарай без ключҳои досу бордро. Патрони қафо. Ҳолати қафош бордро. Хай мошинча тоза як камутун кор дора бордро. Номерош гуфтем, занг за мошина савдо кардем мегӯям. Ина инҷа селес якта дига банан 4 матик даст бордро 4 веде. Мотораш дунуме ми. Чӣ мешад? Дизель. И ойнош бо аҷоиб будааст, ин ойнош хеле. Номераш айбид, инам номераш эҳсос кунам. Бародаро. Инешам номер айна будааст, хай. Херидор бошо. Ин гуфтагим бародаро. Комментарий менавистон, мо номерош ҳамаша ёфта пешкаш шумо мегардонем. Шумо лайк задан бигиред. Мо бошад видеои давом метем бародаро. Ҳол неозин немтурам мерем. Якта аздор мекунем мошина. Шумо хуш шуро нигоҳ кардан бигирем. Бародаро, портер хароб бошад агар, ина инҷа бо портеро омадагӣ. Ина ин тарафам полный портер бародаро. Портер, ҳамаш портер. Херидоро бошад дар комментарий нависем бародаро. Дафъи оянда омада портеро инам мегирем. Азин немтурам мерем бародаро. Чанд та лабо будааст. Ҳамда об бинем ки не номерош бошад дигар навор мегирем. Шумо дастгир кардан бигиред, лайк задан бигиред. Херидорои лабо бошад дигар марҳамат бародаро. Номерош ҳастми? Аввал ябо номерош бинем. Ҳаст номерош бародаро. Соли 2014. Мотораш инжектор мешад. 92 782 чай. Аш. Номерош дида нашуд аскун. 99 759 15 19 будааст. Ина бародаро, херидор бошад агар дурнош латтагӣ будааст. Ҳолати қафош. Ин портеро наки кор дорад бародаро. Чиё лабо кор дорад. Инҷа ҳам номери мондагӣ 92 814 15 66. Инешам камтар кор дорад бародаро. Инам салонош латтагӣ. 2015 92 759 15 19 будааст. Инам салонаш латтагӣ бародаро. Ина ҳолати қафош. Бародаро, агар херидор боштон, агар мевитонед ними сери вагон, ин мошинчаҳои ябо дида гирифтан дар кор. Шашам ҳафт бародаро. Инам салонош латтагӣ будааст. Кия бонго будааст, ман намедонам чанд пул. Ябо 92 726 45 38 ябо телефон кирем мефаҳмтон бародаро. Нархона боша Kia Bongo. Мотор 133. Салонош кожини салон мониторча дора бародаро. Ин ҳолати қафош. Запаскои пеш қафо ҳаст. Хердор бошам ин номеро занг зада, нархона боша ҳамаша пурсида. Мен гиртон бародаро. Инҷа Xpunch будааст. Xpunch.
номераш бошад мекам не. ها با توپ خوریم کنه باتون صفا حالت ماشین ناز باردارو اینه نمرش هم دیسته 0 805 80 این نمره نبخیرم خیلی ماشین تازه سری بگام شده است آمده با نزدیک هم ببینید سانتفی هست باردارو اینجا به سانتفی بیاد بسیار شدگی نه افتاچه های بینه باردارو خوب просто ماشین فراده پافتگی خوب ماشین اینه با اگر ماشین های تایار میگیرم گیرتون اگر نمی تگی نبیس همش ماشین های تایار که موزه گیرم